салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. барселона ҳоло ҳам танҳо ба мӯъҷизаҳо бояд такя намояд. каталониё бо интер драмаи аз ҳама калони футболиро дар мусобиқаи асосии аврупоӣ ба намоиш гузоштанд. меҳмонон дар Камп Ноу дарҳол тӯбро ба Барса дода кӯшиш мекарданд ки боз дар ҳуҷумҳои ҷавобӣ онро гиранд. дастаи хави ҳам шартҳоро қабул кард ва лаҳза ба лаҳза фурсатҳои олӣ тавлид мешуд. гарчанде миланиҳо бар ивази чунин фурсатҳо голҳои пай дар пай ба самар мерасониданд. Тер Штеген қаҳрамони асосии Барселона чун пештара боқӣ мондааст ва чандин фурсатҳои 100% голиро аз назди дарвозааш берун кард. Усмон Дембеле баъди 10 сентябр аввалин голи худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонид. Дар қисми дуюм Интер ба худ омад ва ба шогирдони Хави чӣ будани футболро бори дигар хотиррасон кард. Дар дақиқаи 50 Барела аз партофти Бастони голи аввалини Интерро ба ҳадаф расонид. Замони парвози тӯб аз партофти Бастони Жерар Пике бо ишора ҳамдастаҳои худро огоҳ кард ки ин партофтро бе ягон мушкилӣ бартараф мекунад, вале тӯб ҳатто ба ӯ наздик нашуд ва Барела барои худсаронагии Пике нилунориҳоро ҷазо дод. Барселона ин бозиро бояд бо дандонҳояш бо худ мегирифт то аҳволи бади худро дар ҷадвал беҳтар мекард. дар сурати шикаст Барселона ба таври автоматӣ ба Лигаи Аврупо меравад. Интер Барселонаро гӯё ки бо чархбол болои шаҳри Нью-Йорк чарх мезанонд. ин қадар бозии берангу бенури каталониҳоро рости гап бори аввал мебинам. дар дақиқаи 63 Лаутаро Мартинес голи дуюми Интерро зад ва вазъияти Камп Ноуро боз ҳам безобита сохт. ҳарчи Бавария тобистон Левандовскиро бар ивази пул ба Хави ҳадя кард, вагарна аҳволи Порина кулан тағйир намеёфт. онҳо гумон карданд ки ба ҳамин тамом, аммо дар дақиқаи 89 гол задани Робен Гозенс аз Интер воқеан ба қавле сари нилунориҳоро вайрон кард. вақти асосии рақобат ба поён мерасид ва барои тамом шудани роҳи Барса дар пайроҳаи Лигаи Чемпионҳо боз ҳам вақт наздиктар мешуд. дар дақиқаи 92 Левандовски мисли фариштаи наҷот ба ҷисми қариб мурдаи Барселона рӯҳи тоза бахшид. ӯ голи севуми Барсаро зад ва шонси боқӣ мондани дастаро дар ин мусобиқа ҳифз кард. ҳатто баъди чунин қаҳрамониам қариб буд дифоъгарони Барса тамоми машаққату азобро бо ними ҷав иваз мекарданд. ҳуҷумкорони Интер дар охирин сониҳаҳо бо Тер Штеген ба қавле 3-1 баромаданд, аммо дарвозабони олмониро қаҳрамони миллии Каталония бояд унвон диҳанд. хулас бозӣ 3-3 хотима ёфт ва мо ҳам аз шарти як табақ оши панҷакент бенасиб мондем. акнун барои Барса чӣ шонсе боқӣ мондааст ҳал мекунем. онҳо бояд ҳам Викторияро шикаст бидиҳанд, ҳам Баварияро. ҳамчунин бояд интизор шаванд ки Интер ягон бозии ояндаашро ғалаба накунад. дар сурати ду мусовии Интер Барса бо шикаст додани Баварияву Виктория ба марҳилаи плей-офф меравад. аммо чунин сурат гирифтани кор ба гумонам ҳам афсона аст, ҳам хоб аст ва ҳам рӯё. дигар на баргашти Месси кӯмак мекунад, на бозии дубораи Хавиву Иньеста, ҳатто агар раҳматии Йохан Кройфро ки биёранд фоидае надорад. аҳамият додаед ки дар ҳар мавсими Лигаи Чемпионҳо як дастаи назарногир ҳангомаҳо ба миён меорад ва то марҳилаҳои ҳасвӣ ҳатто бо шикаст додани абардастаҳо ҳамаро ҳайрон мекунад. Порина Вильяреали Унаи Эмери ин вазифаро бардошт дошт. имсол ба андешаи ман ин даста Брюге мешавад. ҳатто бисёриҳо намедонанд ин кадом тим асто аз куҷо пайдо шуд. Брюге бошгоҳе аз мамлакати Белгия аст ва дар гурӯҳи худ бо дастаҳои Атлетико Мадрид, Порту ва Байер Ливеркузен мубориза бурд ва мебарад. ҳамин даста бегоҳи гузашта пеш аз муҳлат ба марҳилаи якашниҳои Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфт ва дар 4 бозии сипарӣ кардааш ягон гол ба дастааш сар надодааст. бояд Брюге аз дарвозабони 34-солааш Симона Миньоле ки як вақтҳо барои Ливерпул нодаркор шуда буд миннатдор бошад ки чандин фурсатҳои хатарзои футболбозони Атлетикоро бартараф кард ва ҷамъоҷамъ 9 сейв анҷом дод ки аз ҳама вазъияти бад дар охири бозӣ бо зарбаи Гризман анҷом ёфт. дар 4 бозӣ бошад ӯ дар хазинаи худ 20 сейви ба қавле ҳапа ҳалол ҷамъ кардааст. аммо ин он қадар муҳим нест. муҳим он аст ки акнун афсонаи Брюге идома меёбад. Брюге аз гурӯҳи худ дар сатҳи дастаи Бавария ба марҳилаи
ҳасфӣ рафт. онҳо дар таърихи худ барои аввалин бор аз даври гурӯҳӣ ба марҳилаи плей-офф рафтанд ва дар миёни дастаҳои белгиягӣ баъди Гент аввалин дастае ҳастанд ки дар даври яккашниҳоӣ бозӣ мекунанд. дар чемпионати дохилӣ бошад феълан даста дар мавқеи сеюм қарор дорад, вале бало ба паси чемпионати Белгия. ҳоло тамоми ҳушу ёди онҳо ба бозиҳои Лигаи чемпионҳо аст ки аллакай аввалин дастоварди таърихӣ ба миён омад. чӣ хел аламовар аста? Брюге дар марҳилаи яккашниҳоӣ, Барселона бошад дар ҷои сеюми гурӯҳ ва бидуни шонс. Манчестер Юнайтед тамоман нест. шогирдони Юрген Клоп пеш аз бозӣ бо Манчестер Сити худро дар рақобат бо Рейнҷерс ба қавле гарм карданд. Муҳаммад Салоҳ рекорди таърихиро дар Лигаи чемпионҳо сабт кард ва сурхпӯшҳои Ливерпул ба дарвозаи ҳариф каму ғам не 7 гол заданд. аз ҳама ҳисоби бузурги бозиҳои гурӯҳӣ маҳз дар ҳамин гурӯҳ ба миён омад. даври гузашта Наполи Аяксро бо ҳисоби 6-1 шикаст дода буд ва инак Ливерпул Рейнҷерсро бо ҳисоби 7-1 мағлуб намуд. аз рӯи далелҳо ба назар чунин мерасад ки Роберто Фирминьо беҳтарин бозингари ин даста дар мавсими ҷорӣ аст. ӯ феълан дар кулли мусобиқаҳо 8 голу 4 партофти головар дорад ва дар Лигаи чемпионҳо шумораи асистҳояш ба 12 мерасад ки бо ин нишондод бразилӣ ба легендаи дастаи мазкур Стивен Ҷерард ва Ҷеймс Милнер баробар шуд. аз ин зиёд дигар ҳеҷ кас чунин омор надорад. баръакси ҳол омори бад барои Рейнҷерс ин буд ки онҳо дар таърихи фаъолияти худ ягон маротиба дар Лигаи чемпионҳо ба дарвозаи худ 7 гол сар надодааст. Муҳаммад Салоҳ қаҳрамони асосӣ аст. ӯ зудтарин хетрики Лигаи чемпионҳоро анҷом дод ва дар ҳар се голи задаи мисрӣ ки фосилаи ҳамагӣ 6 дақиқа буд, Диего Жота партофти головар таъмин кард. бо ин Салоҳ рекорди Бафетинби Гомес, собиқ футболбози дастаи Лион ва феълан бозингари Ал-Ҳилолро шикаст ки мавсуф як вақт ба дарвозаи дастаи Динамо Загреб дар 8 дақиқа хетрик карда буд. акнун Муҳаммад Салоҳ дар Лигаи чемпионҳо бо пираҳани Ливерпул 38 гол дорад ки бо ин Дидье Дрогба ва Серхио Агуэроро гузашт ки онҳо 36 голӣ доранд. хулас бо чунин сурат умедворем бозии дастаҳои Ливерпул ва Манчестер Сити баъд аз 3 рӯз хеле шадид сурат мегирад. мо гуфтем ки пеш аз бозӣ бо Манчестер Сити Ливерпул бадани худро гарм кард ва акнун баъд аз 3 рӯз пеш аз бозӣ бо Арсенал Манчестер Сити бадани худро гарм мекунад. дар серия А лидеранд ва аз гурӯҳи худ фавран ба марҳилаи яккашниҳоии Лигаи чемпионҳо рафтанд. ҳамчунин як бозингари беҳтарин аз табори гурҷиҳоро доранд. акнун ба қавле чистонро биёбед. ин кадом даст аст? бале, гап сари дастаи Наполи меравад. шогирдони Лучано Спалетти дишаб дастаи Аяксро бо ҳисоби 4-2 ва ҳисоби умумии 2 бозӣ 10-3 шикаст доданд ва бо боварӣ роҳхати мустақими даври яккашниҳоиро ба даст оварданд. дар 4 бозӣ 4 ғалаба доранд ва кор ба таври идеалӣ пеш меравад. Хвича Кварацхелияи гурҷӣ боз дар ин бозӣ ҳам натиҷаҳои манфиатбахш ба даст овард. як гол тавассути пеналти зад ва як партофти головар барои Ҷанлука Распадори таъмин кард. Хвича дар мавсими ҷорӣ ва аввалин мавсими пуррааш дар Наполи омори аҷибе дорад. дар 13 бозӣ 12 амали натиҷаовар, 7 гол ва 5 партофти головар. ӯ дар 4 бозии баргузор кардааш 5 амали натиҷаовар нишон додааст ки ин аз шумораи иштирокаш бештар аст. ҳамчунин барои Наполи ин нуҳумин ғалабаи пайҳам дар мусобиқаҳои мухталиф ба ҳисоб меравад ки дар таърихи мавҷудияти худ аввалин бор аст. дӯстони азиз, боз як бозии ҷаззоби Лигаи чемпионҳо Борусия Дортмунд ва Севильяро Кома Тоҷи гуфтани блогери худамон аз дохили майдони дастаи Борусия сабт кардааст. он ҷо бозиҳои Искоро шумо метавонед аз наздик бубинед. голи дастаи Борусияро ҳамон ба истилоҳ валнаи калони мухлисони зардпӯши Борусияро хулас як барномаи хеле ҷолибам баромадааст. аз ин рӯ тавсия медиҳам як назар кунед. шаҳомати атмосфераи Лигаи чемпионҳо дар чунин наворҳо мисли зинда аст. силкаашро дар ҷои шаҳр мегузорам ва даромада лаззат карда тамошо кунед. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.